салом дӯстон, Роберт Левандовский дар ҳамин шабу рӯз бе ягон шубҳа дар қатори се ҳамлагари беҳтарини марказӣ қарор дорад. Барои беҳтарин будан бо ӯ айни ҳол танҳо Бензема муборизаи арзонанда нишон додан метавонаду халос аз мусоҳибаҳои Левандовский метавон ба хулосае омад ки ҳамлагари полшагӣ нияти бозӣ кардан дар чемпионатҳои дигарро ҳам дорад. Ба ҳар ҳол як умр дар Бундеслига мондан он қадар таърихи зебо нахоҳад дошт. Агар Лео ба чемпионатҳои дигар аз ҷумла ба Премер-лигаи Англия гузарад, инро метавон як қадами бузург дар корномаи беамин ҳам олии ҳуҷумкунанда номед. Бояд дар ҳақиқат ҳам Левандовский ба дастаи Манчестер Сити гузаштан мехоҳад. Инро агенти ӯ дирӯз иқрор шуд. Мо дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим имрӯз гап мезанем. Дӯстон, футболи даставӣ баргашт ва моро имрӯз ва паго беҳтарин бозиҳои интизор аст. Барои бозам шавқовартар гузарондани ин рақобатҳо дӯстони мо аз 1x ба онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд бахташон баландӣ кард. Зеро дар вақти регистратсия агар шумо дар ҷои промокод NG0777 нависед, ба ҳисобатон ҳамчун бонус $100 мегузарад. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Дар ҳафти мавсими ҷорӣ дастаи МЮ дар варзишгоҳи Олд Траффорд бо Эвертон бозӣ баргузор кард. Дидори дастоҳо бо натиҷаи мусовӣ ба анҷом расид. Пас аз рақобат собиқ сармураббии ин тим сэр Алекс Фергюсон бо Ҳабиб Нурмагомедов суҳбат кард ва дар ҷараёни он гуфт ки беҳтаринҳо ҳамеша бояд дар майдон бошад. Эвертон аз набудани Криштиано дар ҳайати асосӣ қувва гирифт. Ҳамин гапҳои сэр Алексро гирифта рӯзноманигорон ба хулосае омаданд ки ӯ аз интихоби ҳайат норозӣ аст. Сулшер дар ин бора андешаи худро иброз кард. Ман оромона ба ин гапҳо муносибат мекунам. Андаке ноадолатӣ нисбати худи ӯ шуд ки чунин суханҳои сэр Алекс Фергюсон ба телевизион роҳ ёфтанд. боварӣ дорам ки сэр Алекс хуб медонад моро ин гапҳо дар ғафлат намегузоранд. ҳамаи мо Криштианоро дидан мехоҳем, аммо далели асосии он аст ки Роналдо дар ҳар бозӣ ба майдон ворид шуда наметавонад, гуфт Сулшер. Аслан ин суханҳои Фергюсонро метавон ҳамчун изҳори норозигӣ фаҳмид. Намудани Роналдо дар ҳайати аввалия воқеан ҳам писанди собиқ сармураббии МЮ нашуд. Ӯ махсус дар суҳбат номи Криштианоро ба забон овард то ҳамагон пай баранд ки маҳз ҳамлагари португалӣ бояд аз оғози рақобат ба майдон ворид мешуд. яъне бо ин суханон сэр Алекс гуфтанӣ буд ки агар ман мебудам Роналдоро дар ҳайати аввалия ҷо медодам. Гап сари гол задану назадан ҳам намеравад, гап сари статус ва номи Криштиано аст. Сармураббии Арсенал Микел Артета баҳонаи нокомиҳои худро дар Арсенал пайдо кард. Ӯ қаҳрамонии Ливерпулро пас аз танаффуси 30 сола мисол оварда ишора кард ки Арсенал метавонад муваффақ шавад. яъне мухлисони Арсенал қаҳрамонии навбатии дастанро бояд 30 сол интизор шаванд. бори охир дастаи шаҳри Лондон соли 2004 чемпиони Англия шуда буд. 17 сол сипарӣ гардид, аммо чунон ба назар мерасад ки пас аз 13 сол лондониҳо қаҳрамон намешаванд. ҳолати кунунии Арсенал чунон менамояд ки мухлисон бояд 30 соли дигар ҳам интизор шаванд. вақти зиёд паси сар шуд, вале мо мисоли беҳтарин дар симои Ливерпул дорем. хуб медонем ки ба муддати тӯлонӣ даста қаҳрамон нашуд. ман ҳамеша ба ояндаи нек умед дорам. мақсади мо бояд қаҳрамониё бошад. мо дар оянда мехоҳем ба қуллаҳои баландтарин расем. ишора намуд Микел Артета. бояд холисона иқрор шуд ки бозии Арсенал бо Микел Артета умуман нарафта истодааст. мавсими гузашта тими номбурда ҳатто ба мусобиқаи Лигаи Конференсияҳо набаромад. дастаи бо номи Мурад дар мусобиқаи Аврупоӣ иштирок мекунад. Арсенал бошад не. аммо мисоли овардаи Артета як маънӣ дорад ки худ ӯ инро дарк намекунад. мисли Ливерпул ки бошад, бояд як мураббии немис омада Арсеналро наҷот диҳад. Артета ба ин кор қодир нест. Пеп Гвардиола барои бартараф кардани мушкилии калони дастаи худ ва банк меравад. Проблемаи бузурги Манчестер Сити дар ин мавсим назадани голҳост. мавсими гузашта Пеп бо тағйиротҳои тактикӣ, мавқеҳои фиребии футболбозон ва ҷойивазкунии зиёд дар рафти як рақобат тавонист ин мушкилиро ҳаллу фасл намояд. ҳамин буд ки Илкай Гундаган беҳтарин футболбози Сити дар марҳилаи дуввуми чемпионат шуд. Имсол бозиён нишон доданд ки ба чунин даста ҳатман як ҳамлагари сирф марказӣ лозим аст. ҳуҷумкунанда бо фаҳмиши классикии ин мавқеъ бояд дар Манчестер Сити бошад. алахусус бозӣ бар зидди ПСЖ ин мушкилиҳоро рӯи об баровард. шогирдони Гвардиола фурсатҳои беҳтарини голзаниро созмон медоданд, аммо нафаре набуд ки ба чунин ҳамлаҳо хотимаи пурсамар бахшад. Левандовский дар ин ҷода беҳтарин аст. ӯ давоми солҳо танҳо ҳамин як корро дар сатҳи олитарин иҷро мекунад. ҳамлаҳоро бо гол анҷом медиҳад. аз ҳама Илиёс Гвардиола бояд сари ин масъала ҷиддӣ биандешад. агенти футболбози полшагии Пини Захавӣ ишора кард ки рафтани Левандовский аз Мюнхен эҳтимол дорад ва ӯ маҳз дастаи Манчестер Ситиро ба забон овард.
чӣ гапе аст ки мо намедонем то шамол набошад дарахт намеҷунбад. чаро захави Реал, Челси ва ё Барселона нагуфт маз Манчестер Сити. дар Англия то он даме ки президенти Тоттенхем Даниэл Леви бошад харидории Кен дардисар аст. шартномаи Левандовски соли 2023 ба анҷом мерасад. Бавария метавонад пас аз анҷоми мавсими ҷорӣ сари ин масъала биандешад. рӯз то рӯз Левандовски ҷавон намешавад. рӯзе фаро мерасад ки сину соли ба ҷое расида аз худ дарак медиҳад. боварӣ аст ки мюнхениҳо дар ҷустуҷӯи ҷойгузини Левандовски ҳастанд. барои Холланд байни топдастҳо ҷанг аст. бавария мавқеи ҷосуси мустақилро гирифта фаъолиро нишон намедиҳад ва аммо рекордмайстер аз он тоифаи Достоевский меоянд, мебинанд ва ғалаба мекунанд. дар як нижа таҳ кардан метавонем Холландро дар бавария бинем. ин дар сурати рафтани Левандовски метавонад рух диҳад. лекин ҳамлагари полшагӣ ба бавария содиқ аст. агар ӯ рафтан ҳам хоҳад, мо амалҳои ба монанди ман ба машқ намеравам, ман дар бозиҳо қасдан гол намезанам ва амсоли инро намебинем. агар бавария иҷоза диҳад, меравад, вагарна то ба анҷом расидани шартномааш метавонад шарафи ин дастаи бузургро ҳимоя кунад. айни ҳол Лёва дар формаи беҳтарин қарор дорад. агар ҳамин рӯз гирифта ӯро ба Сити бурда монанд, метавон чемпионати Англияро пӯшида эълон кард ва ҷоизаро ба Сити дод. собиқ дифоъгари мунтахаби Фаронса Патрис Эвра атрофи даъвогарони асосӣ барои гирифтани тӯби тилло ибрози андеша кард. ман аз дидани ҷоиза дар дасти Месси безор шудам. дар мавсими гузашта ӯ чӣ кор кард? кадом ҷоизаро гирифт? ба фикри ман ин сол тӯби тилло бояд ба дасти Канте ё Жоржино афтад. намедонам барои чӣ одамон мегӯянд ки Жоржино танҳо нимҳимоятгар аст. баъд чӣ? Жоржино ҳамаи ҷоизаҳоро гирифт ва дар қаҳрамониҳои Челси ва тими миллии Италия нақши бориз гузошт. майлаш, Месси дар мавсими гузашта ғолиби ҷоми Амрико шуд, аммо бо Барселона ӯ ба чӣ кор қодир буд? ба ҳеҷ чиз. агар имсол тӯби тиллоиро ба Месси диҳанд, барои ман ин ноадолатии аср хоҳад буд, гуфт Эвра. Жоржино аллакай беҳтарин бозингари Аврупо шуд ва ҷоизаи худро гирифт. бисёриҳо интизоранд ки нимҳимоятгари итолиёвии Бразилия-табор тӯби тиллоиро гирифта метавонад. соли 2019 ба хотир меояд. он ҷо Ван Дейк беҳтарин футболбози сол дар Аврупо шуд, аммо тӯби тиллоиро ба Месси доданд. мушкили Жоржино дар он аст ки нақши бузурги ӯ аз чашми бисёриҳо дур мемонанд. мавқеи нимҳимоятгар дар майдон ба чашми мухлиси оддии футбол аён намешавад. аз ин ҷост ки бисёриҳо ҳатто аз будани ӯ дар қатори номзадони асосӣ ангушти ҳайрат мегазанд. шумо ба гуфтаҳои Евра чӣ назар доред дӯстон? андешаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бародарон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.